пас дидаю дониста миллати тоҷикро ихтиёр карданд ва ҷудо карданд, гуфтанд ки ҳамин тоҷикҳоро дар ин ҳадафашон истифода баранд. ва баъзе ин хел тоҷикҳо мебароянду миллати худро сиёҳ мекунанд ва подлизываются к русским, чоплюсӣ мекунанд ба русҳо. ин коре ки ту кардӣ миллат ватан аз хотираш намебарорад. салому алайкум дӯстон ва ҳамватанон. ин блогери ки SM Шарипов видеошо дидам, хеле маъқул шуд. далелҳое ки овард қонеъкунанда ҳаст ва хеле як шахси басавод будааст. ва муҳим ин аст ки дар ин балое ки бар сари миллати мо гузоштанд, бовар кунед бисёр чеҳраҳо кушода шуд ки ки ватандӯстдор ҳаст, ки миллатдӯстдор ҳаст ва ки билъакс. ва ин шахс SM Шарипов нигоҳ кардам, хеле ватандӯстдор аст. ҷазакаллоҳу хайран. ин коре ки ту кардӣ миллат ватан аз хотираш намебарорад. он чи ки ӯ бародар гуфт ва каме изофа карданӣ ҳастам. ман шахси военни академия хондагиам. аз тарафи аскарӣ каме изофа карданӣ будам. ҳамон автомате ки инҳо парвонданд, ҳамон автоматро нигоҳ мекунед чӣ таври автомат ҳаст, чӣ таври кор мекунад. ва агар аз паси ҳамин автомат шавен, ҳама сирҳо фош мешавад ки ки дар инҳо автомат дод, ФСБ ё ки касе буд, ҳамаи онҳо фош мешавад. ва ин дар ин видео ман каме фаҳмондам. ин видеоро бинед, дар он ҷо мефаҳмед. ва дигаре ин ки Украина ба Русия ҳуҷум кард, но фақат ва фақат ҳадафи ӯ аскарӣ буд. самолетҳои аскариро зад, военни кораблиҳоро зад. мо нигоҳ кардем, онҳо ҳатто видео гузоштанд ки хандовар ин аст ки ин военни корабли бо ҳама воҳимааш муқобили як лодкачаҳои майдача зӯраш нарасид, ғарқ шуда рафт дар зери об. ва 100% ба маслиҳати Украина нест ки Украина мардуми оддиро кушад. ва дигаре дар масъалаи Доиш. ин бародарам хеле далелҳои аҷибе овард. рости гап, ман дар аввал фикр кардам ки Доиш ин терактро ба худ гирифт ва ман дар ин бовар кардам ки инҳо ба ин кор даст доранд. чаро? зеро ки мо дар Турсия нигоҳ мекардем ки вақте ки теракт мешуд, агар мардуми оддӣ кушта мешуд, ин Доиш ба худ мегирифт, кори Доиш буд. ва бисёр терактҳои ҳам шуд ки ба аскариҳо шуд. ва инро террористҳои ПКК ба худ мегирифтанд. аз ҳамин ман фаҳмидам ки агар одамои оддӣ кушта шавад дар масҷид ё дар ҷое ки одамҳо ҷамъ шудагӣ ҳастанд, дар он ҷо кушта мешуд, ин кори Доиш ва аскариҳо ин кори ғайр. ҳаминтавре фикр мекардам. не ки баъд аз ин далелҳои SM Шарифро дидам, каме ман ҳам дар ҳамон фикре ки шояд инҳо ҳам набошанд ва шояд ки инҳо ҳам бошанд. дар ин ҷо бисёр чизо ҳаст ки не состыковывается. алон бошад ин пайравое ки Доише ки коркорона мардум пайравӣ мекарданд, фаҳмиданд ки ин гурӯҳи инҳо беақлона хизмати ФСБро мекунанд. барои ҳамин мардум каме бедор шавен, зирак шавен ки ин чӣ гурӯҳе ҳаст. ин як гурӯҳе ҳаст ки дар тамоми рӯи дунё мамнӯъ аст. ҳатто дар Афғонистону дар Сурия ҳам ин мамнӯъ аст, ин гурӯҳ мамнӯъ аст. ва дар охир гуфтанӣ ҳастам ки нигоҳ кунед, интихобот буд ва бисёр мардум зид баромаданд ва Навалнийро куштанд, бисёр пайравои ӯ ҳам зиддӣ карданд ва мобилизатсия бояд эълон кунанд. ва ҳамаи инҳоро дида онҳо фикр карданд ки як коре анҷом диҳем ки мардум гирифтори ӯ бошанд ва ин кор кӯмак кунад ки ба ҳадафҳои инҳо. пас дидаю дониста миллати тоҷикро ихтиёр карданд ва ҷудо карданд, гуфтанд ки ҳамин тоҷикҳоро дар ин ҳадафашон истифода баранд. ва нигоҳ кунед, ҳамаи онҳо тоҷик ҳастанд. ҳатто як миллати дигар нест дар он ҷо. ин далолат мекунад ки инҳо дидаву дониставу ин миллатро ихтиёр карданд. зеро ки ин миллат ҳеҷ кас пишту паноҳ намегирад аз ин миллат. ва тоҷикҳое пайдо мешаванд аз блогерҳо ва дар СВО инҳо. ва баъзе ин хел тоҷикҳо мебароянду миллати худро сиёҳ мекунанд ва подлизываются к русским, чоплюсӣ мекунанд ба русҳо. субҳаналлоҳ. дар ин балое ки мо ба тоҷикҳо монданд, тоҷикҳо дида дониста пастарид карданд ва
баъзе блогеро тоҷикҳо мебаранду ин корро мекунанд. валло ин дардовар аст. аз миллати худ ин хел гапҳоро мешунавӣ. на ҳукумати тоҷикистон ин миллатро ҳимоят мекунад, на баъзе мардумои хоини миллат. барои ҳамин шукр мекунам ба ин см Шарипов ки бовар кунад хеле миллати тоҷикро ҳимоят мекунад ва дуо мекунам ки худованд ин шахсро ислоҳ кунаду ба мустаҳкам нигаҳ дорад. вақте ки дидам ки ин шери нар бисёр ҳимоят мекунад миллати тоҷикро, хеле хурсанд шудам ки будааст кунам шеруи нар. ва дӯстон ҳамватанон, шуморо ба худованд месупорам дар ин ҳолати вазбин. худованд шуморо нигаҳбон бошад. салому алайкум ва раҳматуллоҳ.